салому алейкум дӯстон. Мо дар видеои гузашта тарзи паҳн намудани интернетро тавассути нуқтаи дастрасии интернет аз телефони якум ва ба интернет дастрасӣ намудан тавассути телефони дуюмро нишон дода будем. Агар шумо онро дидагӣ набошед, метавонед аз инҷо тамошо кунед. Ҳамин ҳозир дар ин видео оиди дидани он ки кадом телефонҳо ба вайфайи телефони шумо пайваст шуда аз интернети шумо истифода мебарад, ин ҳолатро дида мебароем. Масалан, агар ҳозир шумо бинед, дар инҷо точка доступа нишон медиҳад ки як таҷҳизот ба ҳамин телефон пайваст аст. Дар омада мебинем. Дар инҷо нуқтаи дастрасӣ ба телефон ки тавассути он интернет дастрасӣ пайдо мекунад, номашро аз видеои пештара медонем ки телефони як монда будем ва худи ҳамон таҷҳизоте ки ба телефони шумо пайваст аст, яъне ки Android FF78 9.8 он. Барои маълумоти бештар пайдо кардан ба он пахш мекунем ва медарем мебинем IP адреси ҳамон телефон, MAC адрес. Вақти пайвастшавӣ ба телефони ба вайфайи шумо аллакай мебинед ки кадом вақт соат пайваст шуда буд ва аз ҳама муҳимаш он аст ки аллакай чанд сония ва чанд дақиқа ва чанд соат он дастгоҳ аз вайфайи телефони шумо истифода бурда аст. Масалан, агар ҳозир мо ҳамин барои санҷиш телефони дуюмро аз вайфайи худ хомӯш кунем, мо ба шумо нишон медиҳам ки мана ҳозир ҳамин телефони дуюм ба вайфайи ин пайваст аст. Ман телефони як пайваст аст. Ман хомӯш мекунам, чтобы як дақиқа мана состояние подключено. Агар ки мо инро забит кунем, хуб, мана телефони дуюм аз ин вайфай ҷудо шуд ва дигар дар ин телефон подключённых устройств мегӯяд ки нест. Бахшиш барои сифати видео, ман равшантараш мекунам видеоро. Дигар пайвастшавӣ нест. Ҳолати аввалро такрор мекунем ва ба вайфайи ҳамин телефон аз телефони дуюм пайваст мешавем. Код назир мебинем ки коди пештараи мо чӣ буд. Код 12456. Код 12456 пайваст мешавем ва дар инҷо аллакай нишон медиҳад ки кадом як телефоне ба вайфайи телефони шумо пайваст шудааст. Марамат, аллакай 7 секунд, яъне 7 сония истифода бурдааст. боварӣ дорам ки ин видео барои шумо аҷиб ва ягон маълумоти наве аз он қабул намудед. Ташаккур.